интихоботи соли 2015 нисбат ба интихоботҳое ки солҳои қаблан доир мегашт, ин интихобот нисбатан аз дараҷаи сатҳи ҷаҳонбинии сиёсию маърифати сиёсии мардум ворид медиҳад, ки воқеан тоҷикистони мо дар тӯли 5 соле ки парлумон интихоб карда буд, дар меъёри зиёд тағйиротҳо шудагӣ аст. Мардум воқеан эҳсос мекунанд, дарк мекунанд, ки то кадом андоза масъулият зарур аст ва тавассути васоити ахбори умум мардум огаҳӣ доранд дар масъалаи оводгирӣ, қоидаҳо. Дар ҳамин участкаи мо имсол 18 ҷавони 18 сола ки бори аввал оғоз медиҳад ба қайд гирифта шуда. Ҳамчунин маъюбони барҷомонда ҳастанд, ки мо қарор кардагем, ки тавассути қуттиҳои овозии сайёр ба нади онҳо меравем ва умуман худатон чӯкуноне ки мушоҳида мекунед, мардум бо як таъбу, бо як дилу дидаи бисёр гарму равшану зебо дар рӯзи мана интихобот 1 март, ки имрӯз рӯзи офтоби рӯзи зебо шуд, мардум ташриф оварданд, овардек доданд, ки дар то ба соати мана 11 аллакай қариб 45-50% овоздиҳандагони участкаи мо дар оводӣ иштирок карданд. Нозирони байналмилалӣ дар ин участкаи мо нозирони байналмилалӣ аз созмони милали муттаҳид, аз OBSE мегӯянд, саҳа созмони амнияти ҳамкории Аврупо, ҳамчунин аз давлатҳои муштараку манофеъ, аз ҷумҳурии Қазоқистон, ҷумҳурии Туркманистон, ҷумҳурии Қирғизистон ва созмонҳои байналмилалӣ, аз ташкилотҳои байналмилалӣ имрӯз дар мо аз қайд гузаштанд, иштирок намуданд ва равиши ҳамин интихоботро онҳо пурра назари худ доштанд. ягон тақаллубкорӣ сурат гирифт, тақаллубкории қонуншиканӣ ягон дар участкаи мо ягон хел қонуншиканӣ ё чунин гуфте тақаллубкорӣ ба қайд гирифта шудагӣ нест. Бисёр як фазои ором, фазои осуда ва гуфтан дар курад, ки шахсҳои аввалини ҷумҳурӣ, аз ҷумла ҷаноби олии муҳтарами Муаллии Раҳмон, раиси маҷлиси олии маҷлиси миллии ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Мамад Саид Убайдуллоев ва аксарияти зиёён мардуми ки дар ин минтақаҳои мо, дар маҳаллаҳои мо зиндагӣ мекунанд, иштироки фаъол доштанд. Бисёр бо як чӣ мегӯянд самимияти боло омаданд, иштирок намуданд ва таби ҳамаи аъзоёни комиссия, таби мардум бисёр болида аст. раис ҷумҳур омаданд, овоз доданд, ягон таъкид карданд, ки тақаллубкорӣ нашавад, сухан кардан баромад кардан инҷо. Дар ин мавзӯъ ки гӯянд, ки тақаллубкорӣ нашавад, ин хел гап набуд. Омадан иштирок карданд, муаллимаҳоя бисёр хушгӯӣ карданд, гуфтанд, ки мактабатон имрӯз гарм аст, чунки мактаби мо пурра бо воситаи гармидиҳии шабакаи шаҳрӣ таъмин аст. Мактаб гарм аст, муаллимаҳо бисёр таби хуш доштанд. Гуфтанд, ки шӯхиомез гуфтанд ҷанобалӣ, ки ба шумо шавҳароятон боварӣ карданду ин масъулиятро бардошти шумо супориданд. Кадом масъулият? Масъулияти дар иштирок дар ҳамин маъракаи сиёсӣ. Баъд бо намояндагони ташкилотҳои байналмилалии нозирон ва намояндагони аз ҷумҳуриҳои гуногуни ки дар ҳамин интихобот ширкат доштанд, бо ҳамоно суҳбати бисёр наздик дӯстона доштанд. Бисёр чӣ мегӯям
дар як фазои бисёр зебову олию хокчоронаву ҷолиб ҷараён дорад ҳамин интихоботи участки мо.